ассалому алайкум бинандаҳои азизи гиромӣ, барномаи ахбор аст аз телевизиони Тоҷикистон. Дар студия Санавбар Абдулҳамидова. имрӯз дар доираи нақшачорабиниҳои мақомоти иҷроияи ҳокимияти давлатии шаҳри Душанбе бахшида ба рӯзи ҷавонон дар боғҳои фарҳангии фароғати пойтахт барномаи консертӣ доир гардид. ҳадаф аз ташкили чунин барномаҳои фарҳангӣ бо иштироки санъаткорони шинохта таъмини болидахотирии сокинону меҳмонони шаҳри Душанбе мебошад. гузориши хабарнигорони мо. истиқлолият неъмати бебаҳост ки инсонҳо дар фазои сулҳуофараш озодонаву хушҳолона зиндагӣ намуда орзуҳои худро амалӣ менамоянд. имрӯз мардуми шарифи Тоҷикистон аз ин неъмати бебаҳо шукргузорӣ намуда дар фазои осуда умр ба сар мебаранд. бахшида ба рӯзи ҷавонон дар боғҳои фарҳангу фароғатии шаҳри Душанбе аз ҷониби мақомотҳои иҷроияи шаҳру ноҳияҳо ва донишгоҳу донишкадаҳои мамлакат бо мақсади таъмини фароғати сокинон ва меҳмонони пойтахт барномаҳои фарҳангӣ доир гардид. дар ин рӯз барномаи консертиро дар боғи Ирам раёсати донишгоҳи техникии Тоҷикистон, дар боғи фарҳангии фароғатӣ ба номи устод Абу Абдуллои Рудакӣ раёсати шаҳри Душанбе, дар боғи фарҳангии фароғатӣ ба номи Абулқосим Фирдавсӣ донишҷӯёни коллеҷи информатика ва техникии шаҳри Душанбе, дар боғи фарҳангу фароғатии ҷавонон бахши фарҳанги ноҳияи Ёвон ва дар боғи Алишер Навоӣ донишгоҳи давлатии омӯзгории Тоҷикистон ба номи Садриддин Айнӣ ташкил намуд. чорабиниҳои мазкур бахшида ба рӯзи ҷавонон ва сазовор истиқбол намудани ҷашни 30-солагии истиқлоли давлатии ҷумҳурии Тоҷикистон бахшида шуда, ҳадаф тарғиби фарҳангу ҳунар ва рушди санъат дар мамлакат манидод мегардад. мо ҷавонони даврони соҳиби истиқлолӣ хушбахттарин ҷавононе ҳастем ки дар рӯҳияи ватандӯстӣ умр ба сар бурда ҳастем. мо ҷавононро мебояд ки дар роҳи созандагиву бунёдкорӣ саҳми арзандаи худро гузошта бошем. ҷавоб ба ин ҳама ғамхориҳои пешвои ҷавонпарвари миллатамон ваъда медиҳем ки дар тамоми соҳаҳои кишвар фаъолона иштирок варзида дар баланд бардоштани нерӯи иқтисодиву сиёсӣ ва иҷтимоии кишварамон саҳми арзандаи худро гузошта бошем. дар ин рӯз ҳар як нафар бо ифтихор таъкид медоранд ки барои мардуми тамаддунофар ва кӯҳанбунёди тоҷик сулҳ, ваҳдат ва оромию осудагӣ беҳтарин ва бузургтарин неъмат аст. чанд соли охир бо ташаббуси мақомоти иҷроияи ҳокимияти давлатии шаҳри Душанбе тамоми боғҳои фарҳангӣ фароғатӣ ва гулгашту мавзеъҳои истироҳатии пойтахт аз навсозӣ гардида ба макони истироҳату фароғати сокинону меҳмонони пойтахт табдил дода шуд. сокинон бахусус ҷавонон аз ин ҳама ободиҳо хушнуд буда аз баргузории чунин чорабиниҳо хушҳолу болида хотир мегарданд. Манучаир Сулаймон, Маруфи Абдулло, Фирӯзи Мусо, Ахбор. бо мақсади татбиқи босамари сиёсати давлатии ҷавонон ва мусоидат ба раванди тарбияи ватанпарастӣ дар вилояти Хатлон тадбирҳои судманд амалӣ карда мешавад. дар доираи таҷлил намудани рӯзи ҷавонони Тоҷикистон дар шаҳру ноҳияҳои вилоят чорабиниҳои фарҳангию варзишӣ гузаронида шуд. гузориши хабарнигорони мо. дар шаҳри Бохтар рӯзи ҷавонони Тоҷикистонро бо баргузор намудани чорабиниҳои фарҳангӣ, маърифатӣ ва варзиши иҷтимоӣ пазироӣ намуданд. роҳпаймоии ҷавонон аз майдони марказӣ то майдони ваҳдат идома ёфт. зимни ҷамъомад роҳбарияти шаҳри Бохтар тамоми ҷавононро табрик гуфта зикр намуданд ки мо ба эҳсоси гарми ватандӯстии ҷавонони бо ору номуси ватани худ боварии комил дорем, зеро онҳо воқеан ҳам ояндаи неки ватан ва идомадиҳандаи кору фаъолияти созандаи пешвои миллат мебошанд. тавре зикр гардид ҷавонон аз ҳар вақта дида бештар атрофи сиёсати пешгирифтаи асосгузори сулҳу ваҳдати миллӣ пешвои миллат муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон муттаҳид шуда дар ободу зебогардонидани ҳар гӯшаи ватан саҳми арзишманди хешро гузоранд. сипас чанде аз ҷавонони фаъоли шаҳри Бохтар дар назди ҳозирин суханронӣ намуда миннатдории худро барои дастгириҳои пайвастаи ҳукумати мамлакат изҳор намуданд. дар ҷанбасти чорабинӣ аз ҷониби мақомоти иҷроияи ҳокимияти давлатии шаҳри Бохтар ба ҷавонони фаъол сипосномаи мақомоти иҷроия сарфароз гардонида шуд. аз ҷониби бахши фарҳанги шаҳри Бохтар барномаи консертӣ иборат аз суруду таронаҳои ватандӯстона пешниҳоди ҳозирин гардонида шуд. имрӯз доираи васеи ҷавонони ноҳияи Данғара тавассути иштирок дар роҳпаймоӣ бахшида ба рӯзи ҷавонони Тоҷикистон садоқату муҳаббати худро нисбати гиромидошти арзишҳои миллӣ, дастовардҳои истиқлолияти давлатӣ собит намуданд. ба ҳамин тартиб баъди иштироки роҳпаймоии ҷавонон қисмати асосии чорабинии тантанавӣ дар қасри фарҳанги ноҳия идома карда, дар он раиси ноҳияи Данғара Раҳмон Исломиддин Хайриддин дар доираи баромади табрикоти худ иброз доштанд ки баргузории ин ҷашн барои худшиносӣ, баланд бардоштани маънавиёти ҷомеа ва эҳтироми таъриху фарҳанги миллатамон нақши муассир дорад.
дар шароити имрӯза дар назди ҷавонон вазифаҳое меистанд ки иҷрои онҳо барои таҳкими истиқлолияти давлатӣ аҳамияти бузург доранд. маҳз дастгирии ҷавонони солимфикр ва лаёқатманд аст ки имрӯз фаъолияти онҳо дар соҳаҳои мухталифи ноҳия бар аъло мушоҳида мешавад. дар чорабинии имрӯза бо ёдоварӣ аз таваҷҷӯҳу ғамхориҳои давлату ҳукумати кишвар нисбати қишри ҷавон гуфта шуд ки бо истифода аз ҳама шароиту имкониятҳои мавҷуда барои омӯхтани илму дониш ва касбу ҳунарҳои бархӯри замони имрӯза тамоми шароитҳо муҳайё карда шудааст. қобили зикр аст ки давоми 3 соли охир дар кишвар таҳаввулоти нав дар ҷодаи созандагиҳо ба миён омадааст ки дар ин замина ҳазорҳо адад иншооти гуногунтаринот баҳри зиндагии шоистаи сокинони мамлакат бунёду мавриди истифода қарор гирифта истоданд. гуфта шуд ки дар ноҳияи Данғара низ даҳо иншооти ҷашнӣ бевосита бо саҳми соҳибкорони ҷавон бунёд гардиданд. ба хотири дастгирӣ ва ҳавасмандии ҷавонони фаъолу соҳибистеъдод ифтихорномаву сипоснома ва тӯҳфаҳои идонаи мақомоти иҷроияи ҳокимияти давлатии ноҳияи Данғара ба як қатор ҷавонон тақдим гардид. аз ҷониби аҳли фарҳанг ва ҳаваскорони ноҳия барномаи ҷолиби хотирмони консертӣ иборат аз рақсу сурудҳои ватандӯстона ба ҷашни рӯзи ҷавонони Тоҷикистон шукӯҳи хоса бахшид. дар ноҳияи Хуросон низ ба ифтихори рӯзи ҷавонони Тоҷикистон чорабиниҳои зиёди фарҳангӣ тарбиявӣ роҳандозӣ карда шуданд. зимни ҷамъомади тантанавӣ ишора гардид ки ҷавонони ноҳияи Хуросон ҳамчун пайравони пешвои миллат дар тарғибу ташвиқи сиёсати ободкоронаи ҳукумати мамлакат саҳми назаррас мегузоранд. тавре зикр карда шуд, дар ноҳияи Хуросон маркази фарҳангии ҷавонон фаъолият мекунад ки дар он мутахассисони ҷавон кору фаъолият карда дар ин ҷо маҳфилҳои гуногуни сурудхонӣ, раққосӣ ва санъати суханро ба роҳ монданд. дар ҷамъомат ширкати фаъолонаи ҷавонони ноҳия дар мусобиқаҳои ҷумҳуриявӣ ва ба даст овардани медалҳои гуногун мавриди эҳтирому қадршиносӣ қарор гирифт. тавре маълум гардид, дар ин давра ҷавонону варзишгарони ноҳияи Хуросон дар сабқатҳои сатҳи баланд ширкат варзида соҳиби медалҳо гардиданд. ба ғолибони ҷойҳои ифтихорӣ гирандагони стипендияи президентӣ аз номи мақомоти иҷроияи ҳокимияти давлатии ноҳияи Хуросон сипоснома ва тӯҳфаҳои ҳавасмандгардонӣ тақдим карда шуд. дар маҳфили шоми ҷавонӣ ки дар доираи нақшачорабиниҳои бахши кор бо ҷавонон ва варзиши ноҳия баргузор гардид, даҳо нафар ҷавонони хушбахти замон ширкат варзида дар фазои ободу озоди Тоҷикистони азиз ва муҳити муносиби кору зиндагӣ хушҳолӣ карданд. барномаи шоми ҷавонӣ дар ноҳияи Хуросон бо иҷрои суруду таронаҳои ватанпарварона аз ҷониби худи созандагони фардои ватан ҳусни анҷом пазируфт. дар шаҳру ноҳияҳои вилояти Суғд ва ноҳияи Нуробод низ бахшида ба рӯзи ҷавонон силсилаи чорабиниҳои фарҳангиву фароғатӣ ва роҳпаймоиҳои тарғиботӣ баргузор гардид. гузориши хабарнигорони мо дар ин хусус. муассисаи таълимии мактаби президентӣ барои хонандагони болоиқа дар шаҳри Бӯстон маҳз дар даврони соҳибистиқлолии мамлакат ба хотири таълиму тарбияи насли наврас, соҳиби дониши хӯрад ба камол расидани насли ҷавону ояндасози миллат аз тарафи ҳукумати ҷумҳурии Тоҷикистон бунёд гардида, имрӯз дар ин боргоҳи таълим зиёда аз 1000 нафар хонандагон дар беҳтарин шароит таълиму тарбия мегиранд. ва дар доираи таҷлил аз рӯзи ҷавонон ҳайати омӯзгорону хонандагони ин боргоҳи таълим дар саҳни зебои обод ва гулзори муассиса чорабинии идона, намоиши корҳои ҳунармандӣ, корҳои иҷодию ихтироъкорӣ, расму мақолаҳо, дастовардҳои хонандагон дар озмуну олимпиадаҳои фанниро ташкил намуданд. дар сухани ифтитоҳӣ роҳбарияти муассиса таъкид дошт, бо иқдоми асосгузори сулҳу ваҳдати миллӣ, пешвои миллат, президенти ҷумҳурии Тоҷикистон муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон барои таълиму тарбия, машғулияти ҷавонон дар шаҳру ноҳияҳои мамлакат шароити лозима фароҳам оварда шудааст ва дар мулоқоти навбатӣ бо ҷавонони шаҳру ноҳияҳои мамлакат пешвои миллат муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон ба ҷавонон ҷиҳати омӯзиши забонҳои хориҷӣ, ихтироъкорӣ, машғул шудан ба корҳои судманд дастуру тавсияҳои муфид доданд, ки баёнгари боварию эътимод ба ин нерӯи созанда татбиқи сиёсати давлатии ҷавонон мебошад. дар чорабинии наврасон хонандагони муассисаи давлатии таълимӣ барои хонандагони болоиқати шаҳри Бӯстон бахшида ба рӯзи ҷавонон шеъру таронаҳо дар васфи ватан, соҳибистиқлолии кишвар иҷро карда, дар доираи он намоиши либосҳои миллӣ гузаронида шуд. дар ҷанбаси чорабинӣ ба гурӯҳе аз хонандагон ки дар олимпиадаҳои фаннӣ ҷойҳои намоёнро соҳиб гардиданд ва хониши хубу тарбияи намунавӣ доранд, бо ифтихорнома сарфароз гардонида шуданд. ҷавонон чун нерӯи созанда ва пешбарандаи кишвари азизамон ба шумор рафта, ҳамасола рӯзи ҷавонон дар сатҳи баланди сиёсӣ ва ташкилӣ баргузор мегардад. ин аст ки дар партави ҳидоятҳои асосгузори сулҳу ваҳдати миллӣ, пешвои миллат
президенти ҷумҳурии тоҷикистон муҳтарам эмомалӣ раҳмон барои таҳсилу касбомӯзии ҷавонон тамоми шароитҳо фароҳам оварда шудааст то онҳо хонда соҳиби илму дониш шуда ба нафъи халқу ватани азизамон хизмати содиқона намоянд. дар ноҳияи нуробод аз шумораи умумии аҳолӣ 27 000 нафари онро асосан ҷавонон ташкил медиҳанд ки бештари онҳо дар соҳаи маорифу тандурустӣ, кишоварзӣ инчунин дигар соҳаҳои хоҷагии халқ кор карда дар пешрафти иҷтимоиву иқтисодии ноҳия саҳми босазои худро мегузоранд. ҳар сол дар раванди барномаи омодакунии кадрҳои соҳиб маълумоту дорои касбҳои зарурӣ вобаста ба талаботи бозори меҳнат садҳо нафар ҷавонон ба мактабҳои олӣ қабул гардида, дар баробари ин саҳми коллеҷи касбомӯзӣ ва тиббӣ дар тарбияи мутахассисони ҷавон назаррас мебошад, зеро ҳамасола 320 нафар бо ихтисоси гуногун ин макони ҳунарро хатм карда соҳиби касб мешаванд. аз ҳама беш дар тарбияи кадрҳои болаёқаду соҳибихтисос саҳми квотаи президентӣ назаррас мебошад. давоми солҳои сипаришуда зиёда аз 1000 нафар ҷавонон бо шарофати квотаи президентӣ соҳиби маълумоти олӣ шуда, аз ин шумора бештари онҳоро духтарони маҳаллӣ ташкил медиҳанд. ҷавонони ноҳияи нуробод чун дигар мардуми сарбаланди кишвари азизамон дар раванди корҳои ободонӣ ба истиқболи ҷашни 30-солагии истиқлоли давлатии ҷумҳурии тоҷикистон фаъолона ширкат намуда дар бунёди як қатор иншооти муҳими хоҷагии халқ саҳми арзандаи худро гузошта истоданд. нотиқон зимни баромади хеш асосан атрофи сиёсати давлатии ҷавонон, пешгирии онҳо аз ҳамроҳшавӣ ба гурӯҳҳои ифротгаро, ҷалби духтарон ба касбомӯзӣ, ташкили ҷойҳои навикорӣ, роҳ надодан ба ҷудошавии оилаҳои ҷавон, риояи танзими анъана ва ҷашну маросимҳои миллӣ, инчунин тарбияи насли наврас дар рӯҳияи ватандӯстиву хештаншиносӣ суханронӣ карданд. дар охир аз номи мақомоти иҷроияи ҳокимияти давлатии ноҳияи нуробод барои иштироки фаъолона дар чорабиниҳои сатҳи минтақавӣ ва ҷумҳуравӣ ба як қатор ҷавонони фаъол ифтихорнома ва тӯҳфаҳои хотиравӣ супорида шуд. идигули маҳмуд, додарҷони мирзозода, барои барномаи ахбор аз ноҳияи нуробод. идомаи ахбор. дар ноҳияи зафаробод бо тоза намудани каналу заҳбурҳо ва таъмири пойгоҳҳои обкашӣ вазъи мелиоративии майдонҳои киш беҳтар гардида, масъалаи таъминоти оби полезӣ ба кишоварзон дар сатҳи зарурӣ ба роҳ монда мешавад. гузориши хабарнигорони мо аз ноҳияи зафаробод. бо мақсади саривақт ба тибқи талаботи қавоиди пешрафтаи агротехникӣ то мазраи охирини кишшуда расондани оби полезӣ таҳти сарварии мақомоти иҷроии ҳокимияти давлатии ноҳияи зафаробод ситоди доимоамалкунандаи фаврӣ ташкил гардидааст. ба ҳайати ситод кормандони шӯъбаи бахшҳои мақомоти маҳаллӣ, мутахассисону кормандони идораи беҳтоҷи замин ва обёрии ноҳия, масъулини раёсати кишоварзӣ, олимону навоварони соҳа, фаъолони 5 ҷамоати шаҳраку деҳот ва раисони ассотсиатсияҳои истифодабарандагони оби дар ноҳия амалкунанда шомил ҳастанд. аъзои ситод назди гӯшаҳо ва облӯлаҳои мавҷуда ҷиҳати хоҷагаҳои кишоварзиро бо оби полезӣ таъмин гардондан навбатдории шабонарӯзӣ ташкил намуданд. зеро кишоварзони ҳамаи шаклҳои хоҷагидории ноҳияи зафарободи вилояти Сув бо истифода аз техникаҳои мухталифи шудгору кишкунанда дар майдони зиёда аз 25 000 гектар кишти зироатҳои мухталиф ва аз ҷумла дар 14 850 гектар кишти пунбадонаро бо сифати баланд ва ҷавобгӯи талаботи қавоиди пешрафтаи агротехникӣ ба анҷом расониданд, ки ин нишондиҳанда нисбати соли гузашта наздик 1000 гектар зиёд мебошад. комёбии назаррас бо қувваи 3650 адад саҳмдорони хоҷагиҳои деҳқонӣ, коргарони кооперативҳои истеҳсолии тиҷоратӣ ва истифодаи 80 адад трактору тухмипошакҳо ба даст омадааст. хурсандибахш аст ки аллакай 80% пунбадонаи мазраъҳо комилан нефт заданд. пахтакорон ҳангоми кишт ҷиҳати амалисозии стратегияи чораи миллӣ саноаткунонӣ бо сурати мамлакат, таъмини корхонаҳои саноатӣ бо ашёи хоми ватанӣ ва гирифтани ҳосили баланд ба навъҳои элитӣ ва репродуксияҳои якуми пунбадона диққату эътибори ҷиддӣ медиҳанд. аз ҳамин лиҳоз имрӯз дар майдонҳои ноҳияи зафаробод навъҳои тухмии пунбадонаи ба шароити маҳал мутобиқшудаи серҳосили маҳаллии хуҷанд 67, султон, хориҷии дп 5111, кармен, майя 505, флеш ва глория ки накам аз 40 сентнерӣ ҳосил медиҳанд кишт карда шудаанд.
جمهوری تاجیکستان با مقصد حفظ اجتماعی شخصان دارای امکانات محدود دوامی سالهای صاحب استقلالی تدبیرهای ضروری را عملی می‌سازد. در همین زمینه در شهر حصار تحت عنوان ما با شماییم با تشبث حزب خلقی دموکراتی تاجیکستان آزمون جمهوریوی گذرانده شد. گزارش از شهر حصار. حکومت جمهوری تاجیکستان دوامی سالهای صاحب استقلالی برای شخصان دارای امکانات محدود شرایط مساعد کار و زندگی را فراهم آورده پیوسته آنها را دستگیری می‌نماید. توجه مخصوص رهبریت عالی دولت و حکومت مملکت نسبت به این قشر جامعه است که امروز این اشخاص خود را همچون اعضای کامل حقوق جامعه احساس نموده در پیشرفت ساحه‌های گوناگون اقتصادی و اجتماعی سهم می‌گذارند. در همین زمینه و با مقصد تطبیق با ثمر و هدفمندانه دستور و هدایت‌های پیشوای ملت محترم امام علی رحمان در سمت دستگیری جوانان صاحب استعداد و قشر آسیب پذیر و احتیاجمند جامعه تحت عنوان ما با شماییم از جانب حزب خلقی دموکراتی تاجیکستان آزمون جمهوریوی برگزار کرده می شود. این نوبت چورابینی مذکور در شهر حصار دایر گردید. آزمون از روی سه نمونه مهارت سخنوری و قرائت شعر، مهارت سرودخوانی، مهارت نواختن اسباب موسیقی معاصر و خلقی جریان گرفت. در آزمون کودکان و نوجوانان دارای امکانات محدود از 6 تا 18 ساله از تشکیلات ابتدایی حزب سامانیان مکتب اینترنت جمهوریوی نظامش مخصوصی پولیومیلیت، تشکیلات ابتدایی حزب روشندلان مکتب اینترنت جمهوریوی بچگان نابینا و سوسبین اشتراک نموده هنر و استعداد خود را نشان دادند. آزمون در سه دور برای شهر و ناحیه‌های تابع جمهوری در دو دور گذرانده شده از نیمه دوم ماه اپریل تا 20 ایون ادامه می‌یابد. غالبان دور نهایی با کمیسیای آزمون تا 15 ایون پیشنهاد کرده می‌شوند. در ناحیه شهر نو بخشیده به روز جوانان چاره‌بینی‌های گوناگون فرهنگی و ورزشی و سالمگردانی گذرانیده شدند. گزارش خبرنگاران ما در این خصوص. در ناحیه شهر نو تنتنه‌های جشنی بخشیده به روز جوانان با صحبت و ملاقات‌های سودمند در سمت استفاده ثمرناک امکانات موجوده برای جوانان، حس مسئولیت شهروندی، وطندوستی و میهن‌پرستی و سهمگذار بودن در ترقیات بیشتری ساحه‌های مختلف آغاز یافته با برنامه‌های مکمل فرهنگی و تشکیل ماراتون ولاسپیدرانی و دیگر چاره‌بینی‌های عمومی با اشتراک جوانان ادامه یافت. جوانان فعال ناحیه شهر نو میگویند شرایط موجوده برایشان محض در زمان صاحب استقلالی و در زمینه سیاست سالم و دوربینانه حکومت مملکت فراهم آمد. از این لحاظ رسیدن به قدر نعمت بی‌بها، استقلال و آزادی، استفاده ثمرناک امکانات موجوده و سهم داشتن در پیشرفت دیار قرض شهروندی است برای هر فرد بیداردل و خودشناس. پورا تجدید شدن گلگشت میرزا ترسونزاده در مرکز ناحیه عین مدعاست که در آن شرایط مکمل برای گذراندن چاره‌بینی‌های عمومی فراهم میباشد. برنامه هنری شام جوانان محض در همین گلگشت دایر شد و شماره زیادی جوانان ناحیه را به هم آورد. اجرای سرود و ترانه‌ها در وصف وطن، زیبایی‌های طبیعتی تاجیکستان و رشد و ترقیات همه ساحه‌ها در سالهای استقلال دولتی، بازگویی وطن‌دوستی، میهن‌پرستی و ارج و احترام گذاشتن به ارزش‌های ملی از جانب هنرمندان و دیگر هوسکاران جوان ناحیه را می‌کند. چاره‌بینی دیگری عمومی در ناحیه شهر نو، این هم بخشیده به روز جوانان، ماراتون ولاسپیدرانی بود که در آن بیش از 400 نفر جوانان اشتراک نمودند و حتی نورسان نیز با هوسمندی در این چاره‌بینی ورزشی همراه شدند. ماراتون ولاسپیدرانی با استارت یگانه از مرکز دهات اکرم حسنوف آغاز گردیده توسط کوچه‌های مرکزی تا مرکز ناحیه ادامه یافت که مسافه آن 5 کیلومتر را در بر میگیرد. در این چاره‌بینی اشتراکداران با تمغه‌های گوناگون ولاسپید حرکت می‌نمودند هرچه زودتر به نقطه نهایی رسند و جای نمایان را اشغال کنند، زیرا از جانب مقامات اجرایی حاکمیت دولتی ناحیه شهر نو برای غالبان تحفه و دیپلم و سپاسنامه معین گردیده بود. همین طریق نفران پیش‌صف هوسمند کرده شدند که بهری در آینده بیشتر مشغول شدنشان به ورزش زمینه می‌گذارد. بیننده های گرامی، چنین بودن خبرهای برای این ساعت آماده شده. سلامت باشید.